донишгоҳи миллии Тоҷикистон бо нуфузтарин маркази таълимию илмӣ ва фарҳангии ҷумҳурии Тоҷикистон ба ҳисоб рафта, дастпарварони ин боргоҳи илму маърифат дар пешрафти давлати мустақили Тоҷикистон, рушду равнақи соҳаҳои иқтисодиву иҷтимоӣ ва илмиву фарҳангии кишвар саҳми арзанда мегузоранд. донишгоҳи миллии Тоҷикистон дорои 19 факултет, 123 кафедра, институти илмию тадқиқотӣ, литсеи равияҳои табиӣ риёзӣ, китобхонаи илмӣ ва электронӣ, донишкадаи такмили ихтисоси омӯзгорони муассисаҳои таҳсилоти олии назди донишгоҳ, донишкадаи Конфутсий, 112 озмоишгоҳи илмию таълимӣ ва тадқиқотӣ, 10 маркази интернетӣ, 52 синфхонаи компютерӣ, 10 кабинети лингафонӣ, зиёда аз 10 марказҳои хизматрасонии таълимӣ ва илмию таҳқиқотӣ, 3 пойгоҳи таҷрибавӣ, осоишгоҳ, бунгоҳи тиббӣ ва майдончаҳои варзишӣ мебошад. донишгоҳ дорои беҳтарин хобгоҳҳои муҷаҳҳаз бо таҷҳизотҳои муосир барои донишҷӯён, магистрантон ва докторантони ватанию хориҷӣ мебошад. имрӯз теъдоди умумии донишҷӯён дар донишгоҳ зиёда аз 25 000 нафар бо фарогирии дараҷаҳои академии бакалавриат, мутахассис ва магистратура аз рӯи 120 ихтисос ба таҳсил фаро гирифта шудаанд. таҳсил дар донишгоҳ бо 3 забон тоҷикӣ, русӣ ва англисӣ ба роҳ монда шуда, беҳтарин омӯзгорони дорои дараҷа ва унвони илмӣ ба машғулиятҳои дарсӣ сафарбар гардидаанд. ҳайати омӯзгорони донишгоҳ имрӯз 1310 нафар, аз ҷумла 13 нафар академик, 14 нафар узви вобастаи Академияи миллии илмҳои ҷумҳурии Тоҷикистон, 182 нафар доктори илм, профессор ва 590 нафар номзади илм дотсентонро ташкил медиҳад. барои баланд бардоштани савияи дониши касбӣ ва илмии донишҷӯён дар донишгоҳ маҳфилҳои илмии хиратманд, зеҳ, ҳуқуқшинос ва даҳо маҳфилҳои дигари илмии назди кафедраҳо амал мекунанд. ҳамчунин дар донишгоҳ нашрияҳои ба қуллаҳои дониш, ҳуқуқшинос ва маҷаллаҳои илмии паёми донишгоҳи миллии Тоҷикистон ва илм ва фановарӣ фаъолият доранд. донишгоҳ бо 308 муассисаҳои таълимию илмии кишварҳои хориҷӣ, аз ҷумла бо муассисаҳои таҳсилоти олии Беларус шартномаи ҳамкорӣ ба имзо расонидааст, ки дар асоси он донишҷӯён 2 сол дар донишгоҳи миллии Тоҷикистон ва 2 сол дар муассисаҳои таҳсилоти олии Беларус таҳсил намуда, ҳангоми таҳсил аз имтиёзҳои донишҷӯёни давлати Беларус бархурдор мегарданд. донишгоҳи миллии Тоҷикистон дорои сертификати аккредитатсияи байналмилалии ЭКА мебошад, ки ин санад ҷавобгӯ будани сифати таҳсилоти донишгоҳро ба талаботҳои стандарти аврупоӣ эътироф намуда, қобили қабул ва эътиборнокии барномаҳои таълимии донишгоҳро дар қаламрави иттиҳоди Аврупо тасдиқ менамояд. ҳамзамон донишгоҳи миллии Тоҷикистон тибқи радабандии донишгоҳҳои ҷаҳонӣ дар байни 450 донишгоҳи беҳтарин ва пешрафтаи Аврупои Шарқӣ ва Осиёи Марказӣ аз 210 тои он бартарӣ дода шудааст. рамзи донишгоҳи миллии Тоҷикистон дар маркази миллии тестӣ 101.